новинка омадаи духтарако ҳамқа худиёи фасонай бори гуанҷояй 20 сомон бовар мекунен. Ина нигоҳ кунен. Размерашон чӣ хел боша? Ина бибин чӣ хушрӯае. 5 сола то синф 3. Ай 5 сола то синф 3 ҳаста я намуд хушрӯай 20 сомон. И калонош нархи чанда? Нархш яга ҳамаша. Иёшам 20 сомон. Тамоша бинани азиз. Мана марҳамат биёен. На ба хотири моҳи шарифи Рамазон ҳамаи ҳамино 20 сомон шидагай марҳамат дар кор боша. ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 байни 11 ва 12 мешава. Тарафи Тилобозор 9 қатор марҳамат. Ма рақамашона мемонам барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Ва духтарако як нуқтаи савдорама шумо да тавсия метавон бовар кунен. Нархошон беҳтаринай. Инами худиёи гуанҷу беҳтарин сифат доранд. Медонен 20 сомон шидагай. Ҳам қарзон кардагиян. Аз амин 5 сола сар карда то синфои 5-6 размер ҳаста. Ина бинен чӣ хушрӯчанд. Сифатошон да гап нест. Марамад гарантияи сифаташда нигоҳ кунен чӣ хушрӯай. Бори гуанҷу ёхи духтарако марамад ина касседа нархои арзон катиянам хел худи дар корай ҳатман биёен 20 сомоне ҳамаги 20 сомон. Инамино подростковиян диден то 5-6 мешава ина ёш ҳамёям 20 сомон бовар мекунен. Ина баёшона бинен материалошона бинен чӣ намеша шушта мепушонен кудакда ира бинен чӣ хушрӯчай 20 сомон. Рукои фасони вилвед омадаи духтарако шушта мепушонен кудакда ҳичи намешава нигоҳ кунен. Се расветка омадагиай. Ина се расветкаи хушрӯ омадагиай. Нархошон 25 сомон бовар мекунен духтарако. Беҳтарин вариант марҳамат шушта мепушонен кудакда ҳичи намешава аз наздик нишон тием. Бинен чӣ хушрӯчаянд. Аз 5 сола сар меша то синфи 5-6 размер ҳастай. Ина нигоҳ кунен чӣ хушрӯ арзон бовар мекунен 25 сомон. Бадене хеле футболкаҳоям ҳастай. Худиёра 20 сомон кардагиян. Беҳад арзон кардагиян ба хотири моҳи шарифи Рамазон марҳамат ина нигоҳ кунен. Образ тайёр мекунанд ҳамагӣ дар 45 сомон бори гуанҷу шумо да як двойкаи фасон мешавад. Диден чӣ хушрӯ 20 сомон худиш 25 сомон боша. Инам хел бурукчаш бинен чӣ хушрӯай духтаро бурд мекунанд. Хеле нархи ягон ҷода нестай. Барои савдо мегирен барои фарзандотон мегирен ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11 ва 12 дарвоза 9 қатор. Ма рақамашона мемонам. Маълумоти бештара бо метавонанд ки аз хичон пайдо кунен. Марҳамат. Хабар доред? Чӣ? Як ширкати туркӣ омадаи Эрсак занҳои хумон маош гирифтестиян. Ман охи истоядам. Мана як бор як даҳа пурс. Ман ҳамин ассалому алайкум тамошобинони азиз. Ин ҳамин фирмаи байда Эрсакда фирмаи туркӣ будай. Молҳои ҳалол доштай. Маошҳои хуб доштай. Ана бо чӣ гум? Ҳама маҳсулотош ҳалол будай. Умуман бехимикат. Маҳсулотош як бор истифода мебарӣ одат мекунӣ. Бе ин наметавонӣ. Шампуноша бовар кунӣ. Мумкин як таъми шампуни калоша гирӣ як 2 моҳ 3 моҳ тамом намеша. Арӯи чӣ? Арӯи ки ба баракат, бехимия, мӯя намерезонад, мӯя вай медиҳад, ҷило медиҳад. Умуман ҳамин хел чизошон маҳсулотошон хубай ки як бор харидорӣ кунӣ. Фақат мехоҳӣ ки ҳамин Эрсак маҳсулот гирӣ. Ана ба одамон гуфтанӣ ҳастам ки кадоме агар кор кардан мехоҳанд ё мехоҳанд ки аз ҳамин чизои ана чӣ мегӯн молҳои ҳамин Эрсак истифода баранд метавонанд рақамҳои хоҳарак ма дар вай мемонем болои экран метавонанд занг зананд метавонанд ба ман занг зананд ки манам ҳаминҷа кор карсодам. Занг зананд мо ба шумо ҷавоб метем. Худо хоҳад ҳама каса ба наздикӣ мегӯн фирмаи Эрсак Тоҷикистон мебияд. Бо ҳама каса як шуда шояд маошҳои хуб гирем. Шояд ба фикрам зарар надорад. Агар занҳо як бор шумоам номнавис кунӣ кор кунӣ пул наметед. Агар нахоҳӣ бо мепартоӣ. Регистратсия бепул будааст. Регистратсия бепул. Тамошобинон марҳамат.